бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбати ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ақди никоҳ ва фарзандхониро ба уҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хираду фарзона сарчашма мегирад. ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки ба қайдгирии давлатии таваллуд дар 3 моҳи аввали соли 2020 назар ба 3 моҳи аввали соли 2019 797 адад ба қайди давлатӣ гирифта шуд ки 101 адад зиёд мебошад ва ҳаминро қайд карданӣ ҳастам ки 751 нафар кӯдакон то 3 моҳа яъне тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ки дар моддаи 8 омадааст нағз риоя карда истодаанд. яъне 751 кӯдак то 3 моҳа соҳиби шаҳодатномаи таваллуд гаштанд. инчунин боиси гуфтанист ки ба қайдгирии давлатӣ бекор кардани ақди никоҳ низ имсол дар 3 моҳаи аввал шуморааш ба 45 адад расид ки назар ба соли сипарӣ гашта 20 адад кам мебошад. мақсади асосии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад ки дар бораи солимии ҷомеа пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат саҳмгузор бошанд. ба қайдгирии давлатӣ ақди никоҳ низ рӯ ба афзоиш ниҳода истодааст, яъне шаҳрвандон тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба қайдгирии ақди никоҳро нағз дарк карда истоданд ва ба расмият дароварда истодаанд. ин ҳам бошад мо кормандони масъули ҳамин соҳа бо ҳар як аризадиҳандагоне ки ба бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ оиди ҳамин масъала муроҷиат менамоянд суҳбат мегузаронем. бояд гуфт ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди номҳои миллии тоҷикӣ гузаштани шаҳрвандон аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳо дода мешавад.